рафиқон саратбонон боз як бор дигар Саратбон Далабоевро барои гирифтани нишони сари синагии аълочии қушунҳои сарадӣ табрик мекунем. Муборак, шумо боям муборак. ва хоҳиш мекунем ин воқеаро ба мо нақл кунад. Маромад. Итоат рафиқ майёр. қишлоқи Подаш аз пеши дидбонгоҳ застава гузаштостагӣ буд. ҳамто бинам якта гов дута почакасба истода чест дода аман пӯстост ки ако остановкаи автобус куҷонда. манам лоқ ме гапа маддакчаш да рафиқ майёр. сразу бегона будагиша шинохтаму болошба бромдаму бояд такба зер карам. такба зер карам. бобо гапа худадан давом тиҳед. Хоп, малаш. Қишлоқи Подаш аз пеши застава гузаштостагӣ бас. ҳамто бинад якта гоҳ дута почакасба истода чест дода ин пӯстост ки ако остановкаи ҳамин автобус куҷонда. гуфта пӯсид. инам лоқ ниди. сразу бегона будагиша шинохту болош бромда бояд такба зеркарас. ҳамто зеркарас автомато бироварда андохтаниам шудааст. фаҳмад аймон набасу гос нарушитель бас. ана михил кор ба ҷумҳурии азам хизмат мекунам.